Каса хуш омаден, меҳмоно хуш омаден, Меровар хуш омадӣ, Язда хуш омадӣ. Е дарде дорум, зида дидандон фаттара. Имрӯз 13 числа, ровно 5 рӯз пас, финали бозӣ дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Хай, бихезем, биёед. Ҳар ҷо ки равӣ, бозой ҳами BMW GC барои лайк ва комментария подарка, 20 дига телефон айнои ма бо куш барои лайк ва комментария. Бозӣ Ҳасан Ҳусен, дута BMW X7. Ё солошон чанда, переделка меределка набошай. Дута X7 чӣ дар кор буд охи? Ҳамин ҳами як табас набуд охи, ҳами дута X7 охи. Як табас буд. Яке бо бозӣ гарени шава гуфта, дута X7 дар бозӣ бозӣ мекарда. Бози билет биги, ной билета Меҳровар ба пеш бинавис. Хонара зади, болои хона анами хундая қабул мекунӣ. Ҳамин любой пацан чӣ мехоҳад дар ҳаёт? Мехоҳад соҳиби як BMW бошад. Кадом нафаре ки ҳозир айнои ма билет мегира, 10-та бигира, дута подарка, панҷта бигира, якта подарка. Кадом X7 ки дар номаш меброя, 200 000 рубл айнои ма болоӣ қабул мекунам. Ана ки ту хулоса таброр, ки соҳиби чӣ мешавӣ. Калата корфармо шансай. Гила бурдан гилае, БМВ-ра бурдан гила. Телакша ҷамъ кунав, биёя, ки соҳиби X7 шидагӣ, брат. Кадом нафаре ки ҳозир медура, 1200 сомон да билет мегира, ҷош дая телефон подаркаш меша. Бо анам қаблетҳои дадури барабан бозӣ мекунад. Ёривона мешӣ. Бе билет мемонӣ. Имрӯз 13 числа, ровно 5 рӯз пас, финали бозӣ дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Ровно 5 рӯз пас ту соҳиби анаим қадар мошини мо мешавӣ. Ана ки ба саҳна даъват мекунем ҳофизи хушсадо Парвиз Ятимов. Ҳама каса хуш омаден, меҳмоно хуш омадӣ, Меровар хуш омадӣ, Язда хуш омаден. Як суруд баҳри шумо. Е дарде дорум, зида дидандон фаттарай. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, бозӣ Ҳасан Ҳусен, дута BMW X7, натури бозӣ, реальный бозӣ, шоу қати мегзара. Бародарои азиз, кадом нафаре ки мухлиси май, ҳозир билет мегира ай номи Парвиз, номи билетча Парвиз кабги хиромон мемона. Дар бозӣ дута X7 ай, кадомеша ки мезанад, 200 ҳазори айнои ма подарка, плюс ай аэропорт кадом ғарибачае ки бурд мекуна, ба карнай сурнай ай аэропорт пешвозш мегирем. Ҳозираш дар бозии калони ман нестай, тавсия метавон бозии Абдуллоев ТВ. Бародарои азиз, ин қадар BMW дора, дута дига X7, ки нархи яктаи таги 1,5 миллион сомон ай. Ҳозир билетша харидорӣ мекунед, уже таги 2000 на билетш мондагиай. Рӯзи 18 числа миллион фоиза бе исусу финали бозӣ. Ҳай, гила бурдан гилае, сумбула бурдан гила, ҷон, гила бурдан гилае, БМВ-ра бурдан гила. Хай, ҳами дута X7, ҳами дута X7 чӣ дар кор буд охи? Ҳамин як табас набуд охи, ҳами дута X7 охи. Як табас буд. Наке бо бозӣ гарени шава гуфта, дута X7 дар бозӣ бозӣ мекардай. Кадом нафаре ки мухлиси май, марҳамат, бозӣ дута BMW X7 Абдуллоев ТВ. Кадом нафаре ки ҳозир айнои ма билет мегира, 10-та бигира, дута подарка, панҷта бигира, якта подарка. Кадом X7 ки дар номаш меброя, 200 000 рубл айнои ма болоӣ қабул мекунам. Ягон ғарибача бурд куна, ай аэропорт мерем ба X7-ш, ба карнай сурнай пешвозш мегирем, то хонаша ба тӯи тамошо мебарем. Ё солошон чанда, переделка меределка набошай, ҳамин соз будай ку. Хай, на, бародари азиз, натури дили гирда кадай, дута X7 мондай ошава. Кадом нафаре ки мебура, ба 55 сомон ё 500 рубл дута X7 ай. Хай, на, бохтон тамошо кунед. Ҳарди ё яхелай, бародарои азиз, иш Ҳасан, иш Ҳусен. Бародарои азиз, ровно 5 рӯз пас, марҳамат, ҷанбаси бозии Абдуллоев ТВ, дута BMW X7 дорад дар бозӣ, якташ дар бозӣ бозӣ мекунад, ҷои якташ дар форад ё хона қабул мекунӣ дар шаҳри Душанбе, ё BMW X7. Ҳатаи байрақи индиски мо натагишда, чиста барои лайк ва комментария BMW GC мондагия, ки просто як лайк мемонӣ, як комментария мемонӣ, ина BMW GC-ра подарка қабул мекунӣ. Якта лайк монтиғорӣ, якта лайк монтиғоӣ, як комментария, ки просто якум бор дар бозии Абдуллоев ТВ, ки марҳамат, барои лайк ва комментария BMW GC подарка. И BMW GC дар бозӣ неста, и барои лайк ва комментарияш буда. Ҳама каса, бачаҳо, атака мекунем, ё мошинша, ё барои лайк, комментария GC-ша бурд мекунем. Таги видеора максимально комментария мекунем. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, ҳафта BMW дар бозиай, панҷта FC, дутаи дига BMW X7, яктаи дига BMW GC барои лайк ва комментария. Ҳозир билетча харидорӣ мекунед, ровно 5 рӯз пас, марҳамат. Тӯй дар ин хона муборак шавад, шодии тӯёна муборак шавад. Дута BMW X7. Кадом нафаре ки айнои ма билет мегирад, номи билетча Парвиз Кабги Хиромон мемона, болои X7 200 000 рубли қабул мекунад. Кадом ғарибачае ки агар бурд кунад, номи билетча айнои ма боша, ба карнай сурнай мерем, аэропорт пешвозш мегирем. Кадом нафаре ки айнои ма мегира, ҳозир 10-та дута подарка, панҷта мегира, якта подарка. Хуб монда бошад, таги 2000 рубла билетш мондагиай. 5 рӯз пас, рӯзи 18 числа, 22:00, марҳамат, финали бозӣ. Я байд бихона ҳамин барои мухлисора, я байди ба ҷои рафтем. Ана ки сухани Парвиза гӯш кардӣ. Кадом нафаре ки комментария мекунад, нигоҳ ки сари як комментария 1 рубле, сари миллион комментария миллион рубл арзиш дорад. Барои анам бидура миллион намуд комментария бинавис, ки ту соҳиби БМВ GC ба як комментария мешавӣ. Ровно 5 рӯз пас як тайтида ман ин БМВ GC-ра бепул подарка мекунам. Рӯзи 18 числа як тайти соҳиби X7 мешавӣ, панҷ тайти соҳиби FC мешавӣ, як тайти соҳиби GC мешавӣ, як тайти соҳиби хона мешавӣ. Э брат, меган, ранг бино, ҳол пурс. Дар дури хона чалаи тилло, дар дури хона браслети тилло, дар дури хона дастмонаи тилло, дар дури хона PlayStation 5, Роналдо против Месси. Ҳамагӣ 2000 дона билет мондагиай. Кадомет ки успеть кади, кади, успеть накади, бе билет мемонӣ. Э бача, билета барои фоидаи худат мегирӣ, бе билет мемонӣ. Ана ки дидӣ, акция то соати 12-и шавай. Ана ки нигоҳ кун, нигоҳ ки кадом нафаре ки ҳозир билет мегирад, ба як билет дута мошин қабул мекунад. Ҳозир билет биги, нои билета Меҳровар ба пеш бинавис, хонара зади, болои хона анами хундая қабул мекунӣ, ҳам мошин, ҳам хона. Ай хона ки мефуроӣ, дар дури мошин мешинӣ. Дар дури хона чалаи тилло, браслети тиллои. Бача, калата корфармон. Зиндагӣ чӣ хеле пеш рафтагиай, зиндагӣ чӣ хеле хубай. 55 сомон метавонад тра соҳиби хона кунад, 55 сомон метавонад тра соҳиби анам фсо кунад, 55 сомон метавонад тра дар қишлоқтон акаҷон кунад, 55 сомон метавонад тра раиси маҳалла кунад, 55 сомон метавонад тра гапзани қишлоқ кунад. Кайф кардӣ? Кайф, кайфш ки, брат, кайфш ки, тамошош кун, тамошо ка, ҳаловат бар. Ҳамин любой пацан чӣ мехоҳад дар ҳаёт? Мехоҳад соҳиби як БМВ боша. Бозие ки ман мемонам, айнами пацан то нами одама метавона билет бигира. Любой та ҳамин любой касе я зан, я опера, любой одамизод метавона гирифта. Не ки ту ба 55 сомон соҳиби БМВ FC мешавӣ, ба 55 сомон соҳиби X7 мешавӣ. Бизнеси тайёр. Барои ҳамқа калакта кор фармон, ҳозир бидро, билет бигир, успеть ки, билет бигир. Билет гирифтӣ, барои худат мегирӣ, нагирифтиам, барои худат мегирӣ. Билет гирифтӣ, айна такси ба такси озод мешавӣ. Фаҳмидӣ? То кайта такси ба такси, та айҷа ба уҷа, айҷа ба уҷа. Э бача, 55 сомона мезанӣ, фақат зиндагии хита дигаргун карда метавонӣ. Любой намуд калата корфармон. Шансай, шансай даст нате. Любой одамизод дар як рӯз як шанс дора. Имрӯза шанси ту мумкин наин боша, пага оё ма ҳастам ё ту ҳастӣ ё не. Барои имрӯз шанса, имрӯза шанса истифода бар, брат. Ба 55 сомон ту соҳиби анам BMW X7 мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби анам BMW FCO мешавӣ, ба 55 сомон ту пулдор мешавӣ. Ҳозир бидро, 55 сомон парто, биё, як БМВ қабул кун. Ана ки дидӣ, кадом нафаре ки ҳозир медура, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш меша, бо анам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ана ки ту хулоса таброр, ки соҳиби чӣ мешавӣ? Э бача, ту соҳиби ягон шалақа палақа тақала пақал намешавӣ, ту соҳиби BMW X7 мешавӣ, соҳиби мошиное мешавӣ, ки ман дар балони мошинам ҷавоб мегум. Любой тат биё, ака, нахи ҷавоб мегум, мошина биги, бар. Фаҳмидӣ? Ана ки нигоҳ кун: +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Янам ватсапе ҳаста, ки тра дар қишлоқтон акаҷон мекунад. Янам ватсапе ҳаста, ки тра соҳиби анаи мошино мекунад. Э бача, янам ватсапе ҳаста, ки тра ба об рӯ мекунад. О на нафарое ки буданд, ки қатъи салом намекарданд ку, ё нафарое буданд, ки зимистона тоқак заронданд ку, ана кана баҳор шид, брат, биёен. Ба мебуроед қишлоқ, медонед чӣ мегӣ? Хай, бихезем, биёен, ака, имрӯз соҳиби X7 шидем, биёен, братано, зоти гишна бихамбен, мегӣ. Фаҳмидӣ? Ана ки анамо ҳамаш гуфти, анам ғолиб каттелакша ҷамъ кунаву биёя, ки соҳиби X7 шидагӣ, брат. Бона хеле ҷамъ мешавад зиндагида. Дидӣ, зиндагӣ чӣ хел переворота. Меган, земля круглая, меган ку, ам хеле меган, ман русиро соз намефаҳмам. Меган, дунё чархофалак ай ку. Ана мухеле, ана ки чарху фалак, ҳамун чарх гирди туда то хӯрдестаю, та аҳамият надодести, брат. Як бор даста дуруст кун, мешава. Фақат даст дуруст кардан накорай, миёна бардоштан накорай, дилакшод гирифтан накорай, мешава. Просто так намезгара. Риск дар зиндагӣ имрӯз нашид, пага мешава, брат. Имрӯз нашид, пага мешава, пага нашид, пагаи дига мешава, брат. Ҳамин қага басай ба фикрам барои ту. Э, ноширгит бишава, ҳамаам дид, э, ҳамаам дид, ҳамаш дид, ки билето тамом шид. Бародарои азиз, як суруди баҷоӣ дар ҳамин бозии ту замзама мешавад. Монтажш ки фаҳмидӣ, рафтем. Ёри ма намешӣ, дилдори ма намешӣ, парво накунай, ҷону дилам гирди лайкот гардам, ҳе қурбони лайкот гардам. Ҳар ҷо ки равӣ, бозой ҳамин BMW GC барои лайк ва комментария подарка, 20 дига телефон айнои ма бо куш барои лайк ва комментария. Ҳама каса хуш омаден, меҳмоно хуш омаден, Меровар, хуш омадӣ, Язда, хуш омадӣ. Як суруд барои меҳмоно замзама мекунем. Э, дарде доруме, зи дарди дандон бадтарай. Бародарои азиз, якум бозие, ки просто барои лайк ва комментария BMW GC подарка, 100 фоиза бурд мекунӣ, 24 соат пас мебиёӣ, ҳам шоҳҷоизаро қабул мекунӣ, ҳам BMW GC барои лайк ва комментария, бо 20 дига телефон айнои ман қуш дар бозӣ, чиста барои лайк ва комментария, ҳам BMW GC, ҳам 20 телефон. Биза тиғои лайка, тӯй дар ин хона муборак шавад.